агар аз давраи пайдоиши одам бигӯем, пас ба зудӣ пеши назар он меояд ки чӣ замонҳо буду чӣ гуна одамон аз бемориҳо табобат мекарданд. бо гузашти садсолаҳо қарнҳо шӯрнокии инсоният боло рафту оҳиста оҳиста бошандагони он замон огаҳ шуданд ки кадом гиёҳ хӯрданӣ асту кадоме аз он табобатӣ. мо одамони ҷаҳони муосир баъзан мегӯем ки баъди миллион сол инсоният ба сатҳи имрӯза расиду илму техникаро кашф кард ки яке ба фазои кушод парвоз мекунаду дигаре аз зери замин нафту газ меҷӯяд. қисми дигар бошад дар рӯи замин барои рушди соҳаҳои гуногун дигар таҷҳизотҳоро ихтироъ мекунад ки қисми аз ин таҷҳизотҳо барои пешрафти соҳаи тандурустӣ мебошад ва ҳар давлат кӯшиш мекунад ки аз ин ихтироъотҳо барои солимии бошандагони кишвараш харидорӣ намояд. чунин имкониятро мутахассисони беморхонаи клиникавии вилояти суғд пайдо намуданду дар баробари даҳо таҷҳизотҳои замонавӣ дастгоҳи нави тиббӣ насибашон гашт ки чанд намуди ҷарроҳиро бидуни буриши васеъ метавонад ҳам ҷарроҳӣ кунаду ҳам табобат. хурсандиовараш он аст ки ман метавонам бо сари баланд бо як фахр гӯям ки имрӯз мутахассисони қаламрави ҷумҳурии мо бо истифода аз ҳама гуна технологияи ҳозиразамон метавонанд ки ҳама намудҳои ҷарроҳӣ ва табобати ҳозиразамонро амалӣ кунанд. бо дастрас намудани технологияи ҳозиразамон мо низ бо дастгирии соҳибкорон ва маъмурияти беморхона як намуд эндоскопе ки барои ҷарроҳии ҳамин мениски дарида ё ки дармонда бо усули эндоскопӣ, яъне ки бе буриши худи буғуми зону. ба гуфти номзади илмҳои тиб Ҳалим Мирзоев, мудири шуъбаи ҷарроҳии асаб, осеб ва радудии беморхонаи клиникавии вилоятӣ, пештар ин ҷарроҳиро тариқи буриши вансеъ анҷом медоданд ки беморон бо ин усул дертар шифо меёфтанд. аммо ин таҷҳизот барои ҷарроҳии мениск ва дигар бемориҳо кӯмакрасони хуб аст ки бемор дар муддати 3-4 рӯз аллакай мураххас мешавад аз бемористон. чхеле ки зикр намудем, беморон аз тарси ҳамун буридани бисёри бофтаҳои мулоим ва дар гумон будани оқибатҳои ҳамун ҷарроҳӣ бисёртар даст мекашанд ва ҳамин чиз гуфта гузаштем 23% ба артрози буғуми зону оварда мерасонад ки вай бисёр оқибатҳои нохуш дорад, дарди шадид ва баъдан ин метавонад ба ҳамун ҷарроҳиҳои калонҳаҷме ки бо алиш намудани буғуми зону итмом ёбад. аллакай 20 нафар беморонро бо мениски дарида бо усули эндоскопӣ ҷарроҳӣ намудем ки ҳамаи ин беморон дар бемористон 2 рӯз ё 3 рӯз бистарӣ шуданд. худи беморон ки аз шаҳру ноҳияҳо барои халос шудан аз дарди зонуву буғумҳои ин қисми пой ба шуъба муроҷиат карданд мегӯянд ки аввал бовар надоштанд ки ин маризие ки солҳо азиятам медод халос шавам ва ба ҳар ҳол омадам ва хато накардам. Мамнун Ҷаббор Расулов мешам. Ҳамин почам дард карда. Мана ҳаминҷа шикоятом дуруст шуд. Оператсия кантар ҳаракат карда худо насиб хона мерем. Кантакам гашти семина дуруст шудам оператсия. Худо насиб пага мерам хона. ба гуфти Ҳалим Мирзоев, номзади илми тиб ки дар ин беморхона вазифаи мудири шуъбаро бардошт дорад, мегӯяд ки барои ба пуррагӣ омӯхтану ҷарроҳӣ кардани беморон мутахассиси ҷавонро ба шаҳри Қазони Татористон равон карданд ки рафту баргашти он аллакай натиҷаи хуб дод. тавонистанд ки бештар аз 20 нафар гирифторони дарди буғуму зонуву бемории менискро табобат намоянд. ҳозир барои гирифтани ҳамин давраи тағояк ягон тарсу воҳима накунанд, чунки аз ҳамун ду нуқтае ки ба ҳамин кобокии буғуми зону таҷҳизоти мо ворид мешавад, ҳаҷмашон 0.3-0.4 ё ки аз ҳама баландаш 0.5 яъне ки миллиметр, ним сантиметр. бо ҳамин ва баъдан дар монитор ҳамин рафти ҷарроҳӣ назорат карда мешавад. дар бисёр ҳолатҳо рости гап даже матӯшкуниам намекунем, чунки карахкунии ҷойдорӣ ё ки спиналиро ба истифода мебарем. баъзе ҳолатҳо ва худи бемор дар ин монитор рафти ҷарроҳии худаш тамошо карда мешинад. табиби шуъба Фирдавс Шамсиев зимни ҷароҳатбандии пои ҷарроҳишудаи бемор қайд намуд ки ин бемор паго ба хонааш меравад, яъне дар рӯзи севум ки ин тарзи табобат ҳам ба иқтисод ҳам ба пешрафти рӯзгори бемор мусоидат мекунад. хеле ки гуфтем, ин намуди ҷарроҳӣ дута порт дорад, аз ду тарафи зону ҳар яктаи порт ним сантиметр мебошад ки ин барои беҳбудӣ, барои беҳтар гузарондани пас аз ҷарроҳӣ бемор барои тезтар роҳ гаштанаш
روی تستر خستنش خیلی که دیده استاده این بیمار 2 روز پیش جراحی شده است که аллакай имрӯз ҷавоб мешавад. Пас аз ҷавоб шудани бемор ба бемор ягон хел таблеткаҳои бедардкунонӣ лозим нест. Пас аз 3 ҳафта метавонад бемор пурра ба кор шурӯъ кунад. дар шӯъбаи ҷарроҳии нафари дигарро бо ҳамин ташхис ҷарроҳӣ мекарданд. ба наворбардор Зиёхоҷа Исохоҷаев иҷозат доданд ки баъди пӯшидани либосҳои махсус ин таҷҳизотро навор таҷҳизоте ки технологияи ҳозиразамон барои артроскопия истифода мешавад ин стойки эндомедиум ва ҳамон таҷҳизотое ки дар инҷо зарур аст вуҷуд дорад барои экране ки мо дар он ҷо вориди ҳамон буғуми зону шуда ҳамин истиро мегирем фақат дута ҳамин шикофӣ мешавад дута манипулятор ҳам дар омада мегардонем бартариш дар он аст ки буриши камтарини бофтаҳои мулоим. бемори дигари ҷарроҳӣ шуда бошад мегӯяд ки пеш аз муроҷиат намудан ба шӯъбаи ҷарроҳии асаб осеб ва радодӣ беморхонаи клиникавии вилояти Суғд дар дигар муассисаҳои тандурустӣ табобат намудам, аммо натиҷа набуд. баъд аз шаҳри Ҳисор ба шаҳри Хуҷанд барои табобату ҷарроҳӣ буғуму зонуям омадам. дарди сахт вақте ки ягон камтар пол мебардоштам ёки раҳ бисёр мегаштам як дарди сахт мебуровад баъд ранги зону рус шуда мемонда. ки раҳ гашта намешуд. ранге ки ставон мерасида боша рус карда мемонд. модари бемор бошад мегӯяд ки ман азоби духтарамро медидам ва бовар надоштам ки шифо меёбад. имрӯз бошад духтарам на асо дорад на дарди пой. میخواست خیلی میگشت نمیتونست یگان بارو بوچ کردن نمیاد سطحیل برداشتن نمیتونست خیلی زندگی چیله در خانم زندگی در باید در چی بردارگی نشد گفتم رفتیم انجا آمدیم و میگه خیلی شکری خدا اپریس کنن اپریشون نگذاشت وقتم خوش شد ساعت شکری خدا خیلی سر منو پوجان میگرده. ҳали Мирзоев ҳамчунин гуфт ки маъмурияти беморхона бо роҳбарии сардухтур тасмим гирифтанд ки барои табобату ҷарроҳиҳои дигар намуди бемориҳо аз ҳисоби буҷаи беморхона ба мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд харидорӣ менамоянд то беморон зудтар аз беморхона ба хонадони худ баргарданд.